оё шумо медонед ки дар топ дастаҳои футболи аврупоӣ футболбозоне бозӣ мекунанд ки баъд аз маъруфияташон дар олами футбол дини исломро қабул карданд ва ҳатто хонаи худоро зиёрат намуданд ва пеш аз оғози бозиҳо ояҳои қуръони каримро мехонанд то худованд ба онҳо нерӯву қувваи тоза бахшад. мо дар ин навор 5 футболбозони собиқи фаронсавиро барои шумо инъикос мекунем ки чӣ гуна дини исломро қабул намуданд. моро ҳамроҳ бошед. якум, Николас Анелка, футболбози фаронсавӣ ки дар дастаҳои Пари Сен-Жермен, Арсенал, Реал Мадрид, Ливерпул, Челси, Манчестер Сити, Ювентус ва дигар дастаҳо бозӣ кардааст ва соли 2004 на танҳо исломро қабул кард, балки ба худ номи мусалмонӣ Абдул Салмон Билолро гузошт. дуюм, Франк Билол Рибери. ӯ низ футболбози фаронсавӣ аст. мо ҳунарнамоии хуби Рибериро дар мунтахабҳои Фаронса ва дастаҳои Фиорентина, Бавария, Галатасарой, Олимпик, Марсел ва дигар тимҳо мушоҳида кардем. Рибери бо ҳамроҳи ҳамсараш Воҳиба Рибери якҷоя исломро қабул намуданд. дар яке аз мусоҳибаҳояш Франк мегӯяд: ман дар як рӯз 5 маротиба намоз мехонам ва ин ба он хотир аст ки ман озод бошам ва баъди адои намоз ман худро хеле сабук ва хушҳол эҳсос намоям. дар мавқеи сеюм футболбози дигари фаронсавӣ қарор дорад: Зинедин Зидан, нафаре ки дар олами футбол назираш кам аст. Зидан дар бораи якапарастӣ ва пок будани дини ислом чунин мегӯяд: ман ба худои ягона боварӣ дорам, ба худое ки тамоми ҳастиро офарид. чизе ки дар вуҷуди ман аст, онро қадр мекунам. чорум, Эрик Абидал, собиқ ҳамдастаи Анри дар тими мунтахаби Фаронса ва Барселона. Эрик Абидал пеш аз терии Анри соли 2003 дини исломро қабул кард. баъдан ӯ ба Анри пешниҳод намуд ки ба ӯ пайравӣ кунад. Абидал чун мусулмони ҳақиқӣ тамоми рукунҳои дини мубини исломро ба пуррагӣ риоя мекунад. ҳангоми фаро расидани моҳи шарифи Рамазон дар Барселона барои ӯ хӯрокҳои муайян ва тоза пешниҳод мекарданд, то организми ӯ дар давоми ин моҳ ба ҳодисаҳои ғайриинтизор рӯбарӯ нашавад. панҷум, Тери Анри. боз як бозингари фавқулода ва дурахшандатарин фаронсавӣ Тери Анри. ӯ тасмим гирифт ки дини исломро қабул намояд ва мусалмон шавад. соли 2006 Анри ба худои ягона имон овард ки онро баъдан дар мавҷи телевизиони Алҷазира ба ҳама эълон кард. Тери иқрор шуд ки аз ҷониби ҳамдастагонаш аз мунтахаби Фаронса таҳти таъсир қарор гирифтааст. ӯ мегӯяд: ман зери таъсири дӯстонам Абидал ва Рибери бо онҳо гуфтугӯ карда ман худро ба ислом наздик ҳис кардам ва аз таҳти дил ба ин дин эътиқод кардам ва ислом барои ман чизи муҳимтарин шуд.